мавзӯи дигар, кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд баҳри коҳиш додани вазъи садаманокӣ бо иштироки кӯдакону наврасон чорабиниҳои тарғиботиро пурзур намуда бо хонандагони мактаб вохӯриҳо мегузаронанд. дар ин радиф хонандагони якчанд муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо нозирони бозрасӣ мулоқот намуда вобаста ба қоидаҳои ҳаракати роҳ ва таъиноти аломатҳои роҳ маълумот гирифтанд. бо мақсади баланд намудани маърифати ноболиғон дар самти риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ тибқи нақшачорабиниҳои шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд аз ҳисоби нозирони бозрасии гурӯҳҳои ташвиқотӣ созмон дода шуда дар муассисаҳои таълимӣ бо хонандагони синфҳои болоии вохӯриҳои тарбиявӣ мегузаронанд. марҳилаи навбатии чунин суҳбатҳои судманд аз моҳи май оғоз гардид. ҳафтаи гузашта ҳамин гуна чорабиниҳои ошкорои маърифатӣ дар 6 мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 12, 13, 23, 24, 25 ва 26 доир гардид. мавзӯи меҳварии мулоқот бо хонандагон омӯзонидани қоидаҳои ҳаракати роҳ, аломатҳои роҳ ва намудҳои он, вазъи садаманокӣ бо иштироки ноболиғону наврасон ва тағйиру иловаҳои қонунҳои амалкунанда вобаста ба қоидаҳои ҳаракат ва ҷазо ба чунин қоидавайронкуниҳо дар бар гирифт. дар вақти вохӯрӣ нозирони бозрасӣ бо истифодаи аёният ва расм дар бораи намуди аломатҳои роҳ ва вазифаи онҳо, аҳамияти аломатҳои роҳ дар ҳаёти ҳаррӯзаи ҳар як иштирокчии ҳаракат бо хонандагон маълумот доданд. ҳамчунин дар доираи меъёрҳои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. хонандагон зимни мулоқот бо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ фаъолона ширкат варзида саволҳо пешниҳод намуданд. ҳамин гуна чорабиниҳои маърифатӣ тарбиявӣ дар мактабҳои ғайридавлатии Кавсар, Паймон ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 шаҳри Хуҷанд гузаронида шуд. дар баробари тавзеҳи қоидаҳои ҳаракати роҳ ба мактабачаҳо оиди ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки кӯдакону наврасон маълумот доданд. нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ аз овони хурдсолӣ омӯхтан ва донистани қоидаҳои ҳаракат дар роҳро кафолати бехатарии кӯдакон арзёбӣ намуда бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки ин қишри ҷомеа тадбирҳои зарурӣ андешида корҳои тарғиботиро дар минтақаҳо пурзур намуда истодаанд. зеро риояи қоидаи ҳаракати роҳ ба ҳар як иштирокчии ҳаракати роҳ ҳатмӣ буда шахсро аз ҳар гуна ҳодисаҳои ғайрчашмдоши тасодуфӣ эмин нигоҳ медорад.